ҳамакнун суруди миллии тоҷикистон дар бозиҳои 31-уми тобистонаи олимпӣ садо медиҳад ва бори дигар ёдовар мешавем ки дирӯз дар рақобатҳо варзишгари мо Дилшод Назаров тавонист ки гурзро аз ҳама ба масофаи дуртар ҳаво диҳад ва қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаров бо ҳамроҳии Иван Тихон ва Новитский варзишгари ҷумҳурии Полша акнун